Ассалому алейкум ба кули ҳамватанони азиз бародаро, хуш омадем ба канали мошини фурӯшӣ. Ман бисёр вақта дар хизмат шумо автори каналам. Дӯстони гиромӣ, дар навори имрӯза мошинҳое ки дар эфир дар дигар ҷоҳо муроҷиат карда будем баҳри шумо пешниҳод мекунем. Навора бо диққаттар тамошо кунем бародаро. Ҳатман фикротона ва лайкҳоро пахш кунем бародаро. Шахсоне ки меҳмонин обуна шавен. Навораи бисёртармон бародаро дар канали Нақлиёт ТЖ мебурояд. Бародаро шахсоне ки намедонен, ҳатман бироен дар канали Нақлиёт ТЖ бародаро подписатсия кунед, зеро ки дар як рӯз ду навормон мебурояд бародаро. Чӣ хел канали моро ёфтан бародаро, дар рӯи экран мебурояд. Бидроен дар дуруни канали мо бародаро аввал Нақлиёт ТЖ мондага обуна шавед бародаро. Навораи беҳтарин дар каналам баромадесе. бародарои ма, дӯстони гиромӣ, мо навора шурӯъ мекунем. Ранги албатта шумо дастгириро фаромӯш накунед. Якум мошини фурӯшии ВАЗ 21099 ки соли бароши соли 1997 мепошад. Объем моториш 1.6 сӯзишвориш боша, бензини холи, коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи лахш, яъне ҷиргатола бародаро нарша боша 7000 сомониш мега ки чида 7000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин хуб аст, ҳолати техникиш ҳам хуб аст. рақамош дар рӯи экрани шумо мондага, дӯстон метавонед муроҷиат намоед, маълумоти бештари аз хиди соҳиби мошин дарёфт намоед. дӯстони гиромӣ, шахсоне ки дар канали мо меҳмонин, якумин борен, хуш омадем бародаро. ҳатман обуна шавен. Агар мушкилӣ набошад, лайкҳои худро гузорен, зангулачаи канала ҳатман ҳайра ки шумо бародаро пахш намоед. бисёр бачаҳо бояд тайдига ВАЗ 21099 бараш мо пешниҳод мекунем ки соли 2003 мебошад. объем моториш 1.6 сӯзишвориш, бензини холи, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошинам 8000 сомониш гуфтасе ки 53000 рубли рӯш мешавад ва соҳиби мошин қайд карда ки фавран фурӯхта мешавад. ҳолати мошин хуб аст, ба сабабе ки бародаро Москва мерам, қайд карда ки ба ҳамон хотир мошина мефурӯшам. моториш нав, 4 диска, хати запаскаш, ҳамаш яхела нав гирифтаги. мақсад мошина состояниеш бародаро хуб аст. самбуфер фарои ксено дорад, ҳама ҷош соза, ҳуҷҷат надорад бародаро. биёем бо аз пеши бинед, бо суҳбати хуб карда мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо ҳастанд, марҳамат занг занед. хуб шер бачаҳо, мошини навбатии Lada Priora ки дар зери комментарам инчунин шумо бисёртар дархост мекунед. соли бароши соли 2011 Lada Priora, объем моториш 1.7 сӯзишвориш, бензини холи, коробка передачаш боша, механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 29000 сомониш гуфтасе 195000 рубли русӣ мешавад бародаро. задагӣ надорад, қайд кардаги соҳиби мошин документош даҳмоа, ҳама чизош раднои хичай. мошин бо арзонам карда мешавад. фавран пул лозим аст. ҳамин сабаб фурӯхтасе бародаро мошина. рақамош дар рӯи экрани шумо аст. касе харидорин, марҳамат муроҷиат намоед, маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт намоед. дӯстони гиромӣ, дар навори имрӯза тасмим гирифтем як чандта хеҷбекҳоро бараш мо пешниҳод мекунем. ин яктай аз онҳо мебошад. Opel Astra дар кузови хеҷбек соли 92 мошина, объем моториш 1.4. бародаро аҳамият дода бошед, ддара яъне купе, соли бароши 92. бензин газ сӯзишвориш, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар Регар, яъне ноҳияи Турсунзодада. 13000 сомониш гуфтасе ки 87000 рубли русӣ мешавад. фавран фурӯши қайд кардаги соҳиби мошин бародаро арзон дига намешавад. ҳолати техникиш хуб мебошад. қайд кардаги мотор, хадаҳои 4 баллон, аккумулятори ҳамаш нав, алишам намешавад. харидорои аниқ танҳо занг занед, қайд кардаги бародаро. рақамош дар экрани шумо аст, метавонед муроҷиат намоед. боз бисёр бачаҳо, баҳри шумо як Lada Priora пешниҳод мекунем ки соли бароши соли 2016 объем моториш 1.7 сӯзишвориш, бензини холи, коробка передачаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 52000 сомониш мега ки 349000 рубли русӣ мешавад бародаро. соҳиби мошин қайд карда ки срочна задагӣ пӯшидагӣ надорад. аккумулятори музикаш ҳамаш 100%, дискош то русӣ 16, задагӣ умуман надорад. мошин 6 динамики пионер дорад. магнитофони оригинал, мошин алиш намешавад бо тамоми наворотош. рақамош дар рӯи экрани шумо аст бародаро. муроҷиат кунем бо маълумоти иловагира бародаро аз худшон дастрас намоед. шахсоне ки меҳмонед, ҳатман обуна шавед, зангулачаро ҳатман бародаро пахш намоед. бародарои мо дар эфиру дар зери комментар аз Тарекс дархост кардем.
дар охир бариш мо пешниҳод кардем хундаи Сарексаки соли бароши соли 2000 мебошад. авиомоторш дай душвориш дизелай коробка передачаш механик машин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. машин қарор дорад дар шаҳри Панҷакин 18000 сомониш гуфтаест 120000 рубли рӯз мешавад бардоро ҳолатша хуб қайд кардаги ҳолати техникишам маълумоти муфассалтара бародаро пурра додагинеса метавонед хитон занг занед маълумоти пурраро аз худшон дастрас намоед. маълумоти бештар марҳамат рақамош дар экрани шумо аст. хубшара бачаҳо 014 беҳад зиёд дар зери комментария дар эфир дархост мекардем баҳри шумо якчандташа пешниҳод мекунам. баъз 14 соли бароши соли 2006 маи 04 авиомоторш 16 душвориш ҳам бензин ҳам газ коробка передачаш механика машин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. машин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд 25000 сомонӣ гуфтасааст ки 168000 рубли русӣ мешавад ба қурби озира бардоро. документор 100% то декабр машин бо савдо карда мешавад. ҳолати техникиш ҳолати салонаш ҳамаш ҳама навортоқати таъмине бардоро. рақамош дар рӯи экрани шумо аст. харидор бошем бардоро муроҷиат намоед маълумоти пурраро бо аз худшон дастрас менамоем. лайкҳоро фаромӯш накунед бардоро ҳатман зер кунед. ва бардорои гиромӣ шахсоне ки намедонед бисёртар навор дар канали нақлиёти пардохтесем пайгирӣ кунед каналам бардоро ҳатман ҳама каса дорем подписатсия кунед. наворои беҳтарин дар як рӯз ду навор дар у канал биромаде. хуб бардоро Opel Astra F дар кузуфи хеҷибек мошини навбатӣ соли бароши соли 1997 авиомоторш 1.6 душвориш бензини холӣ коробка передачаш механик машин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. машин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 35000 сомониш мегӯяд ки 235000 рубли русия мешавад бардоро. машин дар ҳолати хуб қарор дорад. соҳиби машин қайд карда танировкаш 3 моҳа салон евро люкс телевизор задни камера ҳама наворотоша бардоро дорад. машинча тенҷи бада қайд кардаги соҳиби машин касе харидора рақамош дар рӯи экрана рақамош мегафон тоҷикистон бардоро занг занед маълумоти пурраро боз аз худшон дарёфт намоед. шербачаҳо лайкҳоро пахш кунед. шахсоне ки меҳмонен бародаро шахсоне ки обуна шудагин зангуларо пахш кардагинесен бародаро ҳатман бинед бардоро зангулачатонро пахш кунед то ин ки якумин шуда навораи моро тамошо кунед. бардор бояд тадига хеҷибека бариш мо пешниҳод мекунем ки соли бароши соли 1997 май авиомоторш 1.6 душвориш ҳам бензин ҳам газ коробка передачаш механик машин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. қарор дорад ин машин ҳам дар шаҳри Душанбе бардоро нархи ишва бошад 31000 сомонӣ гуфтаест 108000 рубли рӯз мешавад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. як сола ҳуҷҷат дорад. харидоро аниқ занг зананд. ҳолати салоншан тозаака хадавоишан беҳтарине қайд кардаи бардоро. машина пробегшам камай соҳиби машина ҳам қайд карда рақамош дар рӯи экрани шумо аст. чӣ муроҷиати иловагие дорем бардоро занг занед пурсон шавед маълумоти пурраро бо аз худшон дарёфт. дӯстони гиромӣ охирон хеҷибек Opel Astra F дар кузуфи хеҷибек охирон хеҷибек мон ҳамия соли бароши ишам соли 1997 мебошад. авиомоторш 1.6 иша душвориш бензин газ коробкаш механик машин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе бо тамоми наворотоша бардоро полностью монтёжни кардаги шинондагӣ ҳама чиз кардаги бардоро бе вложения яъне ки 42000 сомониш мегӯяд ки бо арзонам карда мешавад. харидорои аниқ бошен 180000 рубли русӣ мешавад. қайд карда соҳиби машин ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. машин тоза ҳакай ягон камбуд надорад задаги пушдаги рақамош дар рӯи экрани шумо аст. бардоро муроҷиат намоед маълумоти бештар аз худшон дастрас намоед. шербачаҳо ана иш боша охирон мошини фурӯшии дар навори имрӯза вазн 14 соли бароши соли 2006 мебошад. авиомоторш 1.6 душвориш бензин газ коробка передачаш боша механикаи машин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. машин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд 25000 сомониш гуфтаест 168000 рубли рӯз мешавад. бо савдо ҳам карда мешавад бардор. ва бародарои ман ин машин ба тамоми наворотоша ягон камбуд надорад бе вложения танҳо як танировкача мегӯяд дигар халос. вам агар по желании харидора бародаро касе харидорен ҳолатча гуфтам то бародаро рақамош дар рӯи экрани шумо марҳамат бародаро муроҷиат кунед. ин машина суратоша бисёртар дар картинкаҳо андидагиен ба фикрам рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед маълумоти бештар аз худшон дастрас намоед. машер бачаҳо дар навори мо ҳам ба поён мерасад. шахсоне ки дар канали мо меҳмонен ҳатман обуна шавед. дар канали нақлиётиҷиамон бародаро меҳмон бошен обуна шавед. ҳатман фикротона дар зери комментария нависен. лайкҳоро фаромӯш накунед бародаро.